дар доираи истиқбол аз 32-мин солгарди истиқлолати давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар сартосари мамлакат даҳо чорабиниҳои фарҳангиву сиёсӣ ва варзишӣ баргузор гардиданд. бо мақсади таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ҷиҳати оммавигардонии варзиш ва таъмини тарзи ҳаёти солим дар пойтахт марафони дӯстӣ баргузор гардид. чорабинии мазкур дар доираи сафари кории сарони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил ва машварати панҷуми фонди дастгирии наҷоти арал роҳандозӣ шуда бештар аз 3000 иштирокчӣ дошт. кормандони корхонаву идораҳо, донишҷӯёни макотиби олӣ, хонандагони мактабҳои миёна ва донишҷӯёни хориҷиву дастпарварони мактабҳои варзишӣ дар назди наврӯзгоҳи пойтахт ҷамъ омада буданд. чорабинии имрӯза унвон гирифтааст дави дӯстӣ ба хотири боз ҳам таҳкими дӯстӣ, ҳамдилӣ, ба ҳамоӣ, ба хотири боз ҳам баланд бардоштани садоқату самимият ҳам дар ниҳоди сокинон ва ҳам дар вуҷуди хурду бузурги миллати тоҷик ва он аъзои кишварҳои давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил. ва бояд бигӯем ки дар чорабинии сатҳи баланди варзишии имрӯза намояндагони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, корхонаҳо ва муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва ҳамзамон иштироки он донишҷӯёни давлатҳои хориҷие ки дар муассисаҳои олии ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон таҳсил мекунанд дида мешавад ва мақсаду марому ҳадафи ягонаи баргузории чорабинии имрӯза боз ҳам таҳкими дӯстӣ ва ҳамдилӣ дар миёни сокинон ва дар миёни сокинон мебошад. ва маҳз ин дав дар арафаи ҷашни соҳибистиқлолии кишвар барпо мегардад ва имрӯз бубинед ки аз хурду ҷавон ва пиру барно бо ҳам ҷамъ омада дар паҳлӯи ҳамдигар мақсад барои давидан доранд. фикр мекунам воситаи асосӣ ва осонтаре ки барои инсоният ва саломатию албатта самара мебахшад ин дав аст. ҳар нафар метавонад ки навобаста аз имрӯза метавонад фардо пасфардо дилхоҳ интихоб намуда давад. дав барои инсоният бисёр ҳам манфиатовар аст ва инро ҳам олимон исбот карданд. ва имрӯз албатта кормандони телевизиони варзиш низ дар ин дав фаъолона ширкат доранд. мо дар якҷоягӣ мехоҳем ки барои дигарон намуна шавем, то ки дигарон аз ин телевизионе ки имрӯз таблиғгари варзиш аст ибрат гирифта дар роҳи дав ҳамеша устувор бошанд. дар мусобиқаи мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Сатториён Матлубаххон, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Раҳмонзода Абдулло, муовини раиси шаҳри Душанбе Одилзода Дилбар, раиси ноҳияи Исмоилии Сомонии шаҳри Душанбе Қодирзода Руслан, муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон Абдухолиқзода Лутфия ва дигар шахсони расмӣ ширкат доштанд. зимни сухани ифтитоҳӣ нахуст меҳмонон аз соҳибистиқлоливу соҳибдавлатӣ ва хизматҳои шоистаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар шуда ин ҷашни таърихиро ба ҳамагон муборакбод гуфтанд. воқеан самараи истиқлолияти комили давлатӣ аст ки имрӯз сокинони мамлакат дар фазои сулҳу субот ва ваҳдату ягонагӣ умр ба сар мебаранд ва барои ободиву шукуфоии диёр саҳми арзандаи худро мегузоранд. ташкилу роҳандозии чунин мусобиқаҳо бошад барои бунёди ҷомеаи солим асос гузошта дар тарбияи насли ватандӯсту худогоҳ мусоидати фаъол мекунад. иштироки шумораи зиёди ҷонибдорони тарзи ҳаёти солим дар чорабинии имрӯза гувоҳ аз он аст ки мардум ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. марофони дӯстӣ як воситаи хуби муттаҳидиву оммавигардонии варзиш дар мамлакат ба ҳисоб меравад. چخیلی که میدانیم همه نمودی ورزش ها یعنی تمرین همه نمودی ورزش ها از دویدن آغاز می شود. امروز که ما در این چوربینی اشتراک داریم و طرز حیات سالمی رو پیشه کرده ایم و میخواهیم که همیشه در این خیل دوا اشتراک کنیم و همیشه نسل نورس را به طرز حیات سالم مساعدت نماییم. من امروز در دوی دوستی مارافون دوی اشتراک میکنم از دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی. امروز دانشجویان و آموزگاران زیاد از دانشگاه ما میآیند اشتراک میکنند. من در تاجیکستان علاقه در مسابقه دوی زیاد اشتراک کردم در
дави милли ҷои якум гирифтам. Пеш аз як ҳафта дар ним марафони шаҳри Панҷекент, марафони кӯҳӣ иштирок кардам. Ин хеле маъқул буд. Роҳи хеле зибо дар кӯҳ буд. Вот имрӯз ба ҳама иштирокчиёни муваффақият орзумандам. баъд аз садо додани суруди миллӣ иштирокчиён ба давидан шурӯъ карданд. охири панҷуми сарони давлатҳои осиёи марказӣ доир мегардад, кушода гуфта эълон мекунад. масири дави иштирокчиён 4 километрро ташкил медод ки аз назди муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри душанбе то гардиши товус тавассути шоҳроҳи хиёбони ҳофизи шерозӣ иштирокчиён байни ҳам рақобат намуданд. пеш аз ҳама дар ин дави дӯстӣ варзишгарони тоҷик, яъне варзишгарони варзиши сабук низ иштирок карда истоданд ва имрӯз ман мебинам ки қадар мухлисони дав ва умуман иштирокчиён дар ин чорабинӣ хеле зиёд ҳастанд ва ман боварии комил дорам ки ин чорабинӣ як муҳимияти сиёсиро бо худ касб мекунад ва мо метавонем ки яъне ки ҳамасола доимӣ ин чорабиниро дар ин як фазои озод баргузор намоем. ёдовар мешавем ки ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ нахустин мусобиқаҳои оммавие ки доир мешуданд ин чорабинҳои дав буд. барои мисол дави миллӣ ки яке аз муҳимтарин чорабинҳои солимгардонӣ дар мамлакат ба ҳисоб меравад ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба хотири муттаҳидии мардум ва бунёди ҷомеаи солим роҳандозӣ гардида буд ки то имрӯз дар як сатҳи хуби ташкилӣ дар саратосари кишвар баргузор мегардад. дави дӯстӣ низ ба хотири ҳадафҳои судманд гузаронида мешавад. دوست آید گرم در آغوش گیر رسم خوب تاجیکان را گم مکن. این است مفهوم دوستی و امروز هیئت آموزگاران و دانشجویان اکادمی اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در دوی دوستی شرکت می‌ورزند و خیلی خوشنود از آن هستیم که مهمانانی که با قلمرو تاجیکستان با دوشنبه شهر وارد می‌گردند از زیبایی‌ها و از خوبی‌های وطن عزیز محبوب ما دیدن می‌دهند و خیلی خوشنود بگردند و ما خیلی خوشنود از آن هستیم که در این دوی دوستی شرکت می‌ورزیم. خیلی خوب میدونیم که در حیات کسی که از جهت جسمانی خوب آب و تاب یافته است بهتر زندگی میکند و برای بنیاد جامعه سالم نقش خود را میگذارد. اشتراک به واسطه زنان و دختران در چنین چاره‌بین‌ها با تولید نسل سالم اساس گذاشته فعالی زنان را در جامعه نشان میدهد.
Мы, участники соревнования, пришли участвовать в даве дусти со стороны школы тенниса, так как легкая атлетика является очень полезным занятием как для здоровья, так и для внешнего вида. Не причинит вреда для здоровья, главное не сдаваться, все получится. Будем надеяться, что такие мероприятия будут чаще проводиться в городе Душанбе. имрӯз имкониятҳои васеъ дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе барои роҳандозии дилхуш чорабиниҳои оммавии варзишӣ ба миён омадааст. роҳҳои мунфашу гулгаштҳои зебои пойтахт барои иштирокчиёни дави имрӯза бисёр ҳам муфид буд. чуноне медонем давидан ба организми инсон мусоидати фаъол намуда кори бофтаҳо ва ҳуҷайраҳои организмро хубтар мекунад. пас барои он нафароне ки бештар дар утоқҳои корӣ менишинанд беҳтарин фурсат аст то бо иштирокашон дар ин чорабинӣ барои солимиашон талош кунанд. дар миёни иштирокчиён давандаҳои касбӣ низ ҳунар озмуданд ки касбияти бештари онҳо мушоҳида мешуд. аввалин шуда аз миёни писарон ҳусейн қулов дастпарвари мактаби варзиши рақами 3 оид ба варзиши сабук ба хати марра расид. мақоми дуюмро бошад қобилҷон яқинов донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон соҳиб шуд. ғайрат олимов яке аз давандаҳои муваффақи кишвар бошад ба зинаи сеюм расид. варзишгар ҳастам ба варзиши сабук машқ тамрин менамоям. дар ин мусобиқа ман тайёрӣ дидам, ҷои аввалро шиғл намудам. мо мехоҳем ҳамин хел мусобиқаҳо зиёдтар шавад, мо таҷрубаи худамонро баландтар барем. ман ки худам ба ин намуди варзиши сабук машғул будам, ин сабаб шуд ки ҷои намоёнро сазовор гаштам. агар ин хел мусобиқаҳо бисёртар ва бисёртар гузаранд, мо ба натиҷаҳои баланд сазовор мегардем. این مسابقه با ما پیشنهاد آورد و ما می‌خواهیم که باز در آینده مسابقه‌های زیادی با مانند همین مسابقه زیادتر شود و ما اشتراک کنیم و باز جای‌های نمایی را اشغال نماییم. من دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی میباشم به نام پهلوان سیمومین رحیمов و در این مسابقه دوی دوستانه جای چهارم را اشغال نمودم. нафароне ки пеш аз мо ба марра расиданд, онҳо мақсад таҷрибаашон хубтар аст ва фаъолтаранд аз мо. мо кӯшиш мекунем ки дар оянда ба монанди онҳо ба қуллаҳои баландтар ҳам расем. раҷабмо абдуллоева аз миёни духтарон нахуз шуда масофаи муайяншударо тайин намуд. юлия макарова бошад мақоми дуюм ва рӯзигули ҳасан омӯзгори донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба қатори се гона шомил шуд. айноҳия мемнобод мебошам. тӯли 5 сол аст ки дар ҳамаи варзишамон машғул ҳастам ва дар давлатҳои дигарам иштирок кардагем. ман дар ин мусобиқа дар дави дӯстӣ ман дар масофаи 5 километр сазовори ҷои якум гаштам. дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ курси якум мебошам. ба номи Саймун Раҳимов мебошад. мо хеле дастгирӣ мекунад, аз он хеле миннатдор ҳастам. ман Рӯзигули Ҳасан, омӯзгори донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмубин Раҳим. ман хушҳолам ки дар ҳамин хел мусобиқаҳо мо занҳо иштирок мекунем. мехоҳем ҳамин хел мусобиқаҳо зиёдтар шавад ва мо берун аз Тоҷикистон ба дигар давлатҳо рафта ҷойҳои намоёнро ишғол намоем. имрӯз мехостам ҷои аввалро ишғол кунам, мутаассифона ҷои сеюмро ишғол намудам. ғамгин нестам. боз дар оянда, дар мусобиқаҳои оянда ҷойҳои кӯшиш мекунам ки ҷойҳои аввалро ишғол кунам. дар фарҷом ба 100 нафари аввал ки натиҷаҳои нисбатан хубтарро нишон доданд ва ба хати марра расиданд, аз ҷониби кумитаи кор бо ҷонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо сертификат қадршиносӣ карда шуданд. боварӣ дорем ки солҳои баъдӣ низ дар фазои ободу осоиштаи кишвар чунин чорабиниҳои муҳими солимгардонӣ ташкилу гузаронида мешавад ва мардуми кишвар тарзи ҳаёти солимро интихоб мекунанд.